салому дуруд ба тамоми шумо бинандагони азиз ва ҳаводорони пухту паз. Бозам МТ85 аст пешкаши шумо яке аз салатҳои беҳтарин, яке аз хӯришҳои беҳтаринро пешкаш мекунем. То охири видео моро ҳамроҳӣ кунед, мебинем ки чӣ гуна дуруст карда мешавад. Албатта ин салате ҳаст ки ҳамеша барояш хӯрдан яъне одам иштиё мебиёрад. Ногуфта намонад, дастгириро фаромӯш накунед. мерем ба омода кардани ин салат. дар равиши кор мо ҳамаи маҳсулотро мегӯем. Ин маҳсулоти лозима барои салат аст, яъне оберҷини, гӯшти мурғ ва картишка бирён ва оливин ва тухми обҷӯш. хуб, мо барги салати айсбергро аз зер мечинем. барои қолабаш дуруст шудан, яъне аз он қолаби тортро мо мегирем ва дар дохилаш шурӯъ мекунем аз картошка, яъне себзаминӣ, картошкаи бирён карда шуда. албатта мо бирён карданашро нишон надодем, чунки вақтро зиёд мегирад. ва майонезро ҳам аз болояш яъне ҳамихе тунукакак мепошем. ва дуюм гӯшти мурғи сурх карда шуда. фарқ намекунад кундаи синаи мурғ бошад ё ин ки гӯшти мурғ бошад. метавонед ки дигар гӯштҳорам истифода баред ва бо гӯшти мурғ хушмаззатар мебиёяд. сеюм шурӯъ мекунем ба боимҷон. боимҷонро тафт додем ва боимҷони омода шуда, тафт дода шуда ва ана ҳамин хел тунук мекунем. ва сеюм ҷугори макка. албатта ин ҷугори маккаи чӣ аст? обҷӯш. бодирингро ҳам ба кӯмак талаб мекунем. ана ҳамин хел хурд мекунем. бодирингро ҳам тунук мекунем ба ана ҳамин шакл. каме намак ҳам лозим аст. каме намак па вкусу. хуб, ин тухмҳои обҷӯш карда шударо зардиашро мегирем, ҷудо мемонем ва ба сафедиаш. аввал сафедиашро майда ҳакак хубакак карда хурд мекунем. ҳозир шумо мебинед ки чӣ гуна хурд карда мешавад. ва ҳар кас бозам бо шаклҳои дигар хурд мекунад. хулоса ки ана ҳамин тухмҳои сафеди тухми мурғро бояд хурд кард, майда кард. бозам як бори дигар майонез, ҳар қабаташ майонез кунем, хеле хушмаззатар мешавад. хуб, сафеди тухм, ва дар охир ана ҳамон зарди тухмро бозам дар болояш тунук мекунем. мебинем ки мисли торт омадааст. барои гул мондан чи оливия, яъне олмониҳо мегӯянд оливин. хуб, ана ҳамин хел аз байнаш ду тақсим мекунем. ҳар кас бозам бо ҳунари худаш бастагӣ дорад. шояд ки шумо гулҳои дигарро метавонед, бозам инам ба бастагии шумо ҳаст. қариб ки омода шуд салати мо, боз мекунем ана ҳамин хел, яъне камакак намихе озодакак мегирем, мебинем ки чӣ гуна хуб қолаб мондааст. ҳанӯзам як кори дигар мондагӣ ҳаст. чӣ аст инам? чипс мекунем. мебинем ки ҳама олӣ, ҳама дар ҷояш ҳаст. хеле хуб.
انا همین خیلی چیپس ها رو، چیپس هایی که از کارتوشکا آماده کرده می شود، با انا همین شکل می گذاریم. با چیپس بازم خیلی خیلی با لذتی، یعنی باور نکردنی می بیاید. ببینید که چگونه قشنگ صورتی مثل صورتی گل آمده است. بازم همیشه اشتها آدم می آورد برای این گونه سالاد خوردن. خب یک سنجش میکنیم میبینیم که چگونه هست. امیدوارم که این ویدیو به شما دوستان عزیز پسند می آید. البته دستگیری رو فراموش نکنید. دستگیری شما این تنها لایک و پادپیسیاسی هست و این برای پیشروی کار ما خیلی کمک میکند. بازم لذتش رو میبینیم که خیلی خوب است، عالی. در آخر یک صلوات به پیغمبر میفرستیم تا ویدیوهای دیگر. خدا نگهدار شما. با شما اشتیاق تام.